хонаи фурӯшӣ дар диагностика доми акфикс мебошад. дӯстони азиз, ҳозир суроғашро нишон медиҳем. Маънами диагностика беморхонаи Истиқлол, Султони Кабир ва рост роҳ ба сӯи сирк. аз ин тараф бошад 46 микрорайон ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар Манамин минтақа ҷойгир аст. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ аз 16 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 15 ошёнаш ҷойгир аст. ворид мешавем. сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати 89,3 метри квадратӣ дар 15 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, бино теғпаспорт дорад. трезои хона тарафи рӯи камонро нигоҳ мекунад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷаи занг зада пурсон шавед. марҳамат, наворумона шуруъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад. роҳ раваз дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шуруъ мекунем.